Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Ина мо документҳои холама споридем. Ина мо ҳама каса рафтестем. Ассалому алайкум, бонувони азиз, хоҳарони меҳрубон! Имрӯзам пеши влоги худмона сар кардан ман мехоҳам, ки боз як бори дигар маҳсулотҳои бо сифати Фаберлика ба шумо тавсия бидам ва шумо азизонро ба кор ба ширкати Фаберлик даъват кунам. Хоҳарони азиз, агар ки шумо то ба ҳол дар Фаберлик регистрация кардагӣ набошед ва ба кор даромадагӣ набошед, марҳамат, метавонед, ки дар рақамҳои дар болои экран будагӣ занг бизанед. Шуморо бесплатно регистрация мекунанд дар Фаберлик ва роҳи осони корра меомӯзонанд. Марҳамат, хоҳарони азиз, ноумед нашавед, аз худатон боварӣ дошта бошед. Кори Фаберлик онлайн аст ва шумо як телефони дастӣ ва интернет кифоя аст. Бовар кунед, дигар хоҳарони азизи мо, дигар хоҳарони мусалмони мо аз пули Фаберлик, аз кори Фаберлик сатҳи зиндагишон хубтар, беҳтар карданд, ба қуллаҳои баланд расиданд, соҳиби мошинҳои шахсии худ гардиданд, соҳиби хонаҳои шахсии худ гардиданд ва шумо ҳам, иншоалло, ки ба орзуҳои дилатон мерасед. Фақат ноумед нашавед ва ба худатон боварӣ дошта бошед. Ва боз, хоҳароне, ки агар аз маҳсулотҳои бо сифати Фаберлик заказ карданӣ бошед, дар Фаберлик тамоми ашёҳои рӯзгор ҳаст. Марҳамат, метавонед, ки дар рақамҳои дар болои экран будагӣ боз ҳам занг бизанед. Новобаста аз оне ки шумо дар куҷо қарор доред, дар кадом шаҳри Россияен, Тоҷикистонен, Турсияен ё ки Қазоқистонен, курьер ба дари хонатон оварда ба шумо дастрас мекунад. Марҳамат, хоҳарони азиз, ноумед нашавед, занг занед, ба кор дароед. Боқӣ дар амони Худои Таоло бошед, дар ҳар куҷо ки бошед. Навори моро то ба охир тамошо кунед ва бо мо бошед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Умедворам, ки тансиҳату хонаобод ҳастен. Ҳозир мо дар кӯчаи Уральский шаҳри Екатеринбургем. Мо имрӯз чӣ рафтестем? Паспортный стол рафтестем, УФМС, Уральский 70. Касоне ки дар Екатеринбурган, Кировский район, медонен. Мо имрӯз, насиб боша, Худо хоҳад, документҳои Манзурара, хоҳарма, чӣ да меспорем, вид на жительство мегум, гражданство да меспорем, насиб боша. Хай, Худоҷон, дар ҳаққи мо дуо кунем, ки документҳоро қабул кунанд якум борда. Бисёр ҳамкори серьёзный ай. 1,5 моҳ пеш талон гирифтагӣ буд, 7 сентябрда. Ина имрӯз, насиб боша, ки соати 4 расида бояд ки документҳоша биспорад. Худоҷон, ака нагардонанд, чи якум борда қабулаш кунанд. Инамҷа мо рафтестем, ози як соат вақти дига аста. Манзура уже қати бачаш омадагӣ, дар онҷа ждать кардестанд мора. Ман имрӯз ай кор ҷавоб гирифтам. Камкам ина борон гирифтак, мо неки зонтик нагирифтем, фикр кардем, ки борон намешавад. Вообще ҳамин чи прогноз погодара дар телефони ма чи соз нишон намета дуруст. Соати 7, 8 сарида гуфта буданд, ки борон меборад. Я борон борид, не ҳичи. Местоположение зависит. От местоположения зависит. Где-то есть дождь, где-то нет. Не знаю. Екатеринбург большой. Инам ихел, инамҷа мирем ози, насиб боша, документура имрӯз, иншоаллоҳ, ки қабул мекунанд. Отдел полиция, Кировский район. И раҳҳоро мо хурда кардагӣ будем, қатиючам қад меомадем, мерафтем. Ку бо навбати Манзура. Инспектор як духтараки серьёзный будак, ҳарчира ки отпуск бромагиёз, дигар касе ҷошта. Ин отдел по вопросам миграции. Боша, медорем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум. Натарс. Инҷи чӣ мечашти? Одамча, одамса. Тоҷоне. Нет, это давно. Я только что зашел, она сказала, с 5 часов. Дӯстони азиз, на шашум кабинет мо омадем, документ спорӣ. Ина Манзура ба пеш кабинети шаш истодагӣ. Переживать кардистай? Не? Документоша би. Иншолло, қабул мекунад, дахтараки нағзаи. Ҳарчира ки дар рӯзити науки неста, серьёзный. Хеле, дӯстони азиз, дар инҷа ҳам одамои сарсона, саргардон. Имрӯз ҳарчиро одам камая. Рӯзои сешанбе консултатсия, рӯзои консултатсия барои ҳам одам бисёре аст, ки ҳо. Хеле дар ҳаққи Манзура дуогӯ бошен. Корош барор бигира. Дӯстони азиз, ина Манзураи кабинет биромадак. Хай, ҳамаш удачно. Документоша гуфтан, ки ҳамаш созая, лекин сканераш вайрон шуда кам, духтара. Талхаи сканер кафид. Ой, қа документира дид. Инама хел омадем, биромадем. Гуфт, ки рӯзи шанбе биёем, насиб боша, рӯзи шанбе меоем. Хай, ҳамаш соз, ҳамаи документош как надо, ягонташа нагардон, нагуфта, ки мисол айсара бикунем. Ҳамаша ҷамъ мекуна. Як-ду ҷоя ки заявление ш камтарак нотуғрияй, хча чӣ нависондай, военнообязанный, военнослужащий нависондай. Худаш намедона. О, дар заявление нависонда, ки ту военный кор мекунӣ. Инам хеле мерем, заявление туғрӣ мекунем ва рӯзи шанбе, насиб боша, бо меёрем шона. Ина бачаи 15-сола. Сабрина камера мегриза, хай. Магарам ки ҳарди шуморо дига снимать кунам. Снимать кунам. Всё, вырубай. Пасай борон, бибин, чӣ қадр ҳаво хушрӯай. Ҳавои тоза, озода. Ҳозир мо мерем, чӣ мекунем? Заявление туғрӣ мекунем, ҳамун ҷои чиша нодараша. Баъд мерем хона. Ина мехел, дӯстони азиз. Наиҷа меоем, аввал чӣ мекунем? Яде документи дигара копировать кардан дар курай. Эпицентр. Айҷа омадаги будем, а? Салом, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Ина мо документҳои холама споридем, қариб ҳамаша қабул мекардам, не ки компютершон, сканершон вайрон шид. О, рӯзи шанбеда бо меоем. Инам тари, дӯстони азиз, насиб бошам. Ина мо ҳама каса рафтестем. Инам тари, дӯстони азиз. Шумо чӣ хеле? Шумо чӣ хелен? Бинависен комментарияда. Ҳама комментарияда ма ҷавоб метум. Вот. Ҳамада раҳмат. Ҳамада раҳмат. Барои суханҳои нағз. О, барои суханҳои нағзтон. Ман гап задан. Салом бугӯ. Салом, дӯстони азиз. Чӣ бикунм дигар? Ина документҳоро супурданӣ омадем. Қабулшон мекардан, ҳамаш туғри даю. Ҳамин компютершон кор накард. Мо агар имрӯз қабулшон мекард. Мо ба рӯзи шанбе ра мондак. Насиб боша. Хай, худо қабул. Хай, чӣ намекар, рӯзи шанбе рӯзи выходное. Ин малах чиде. Мисашам хари боша ё ки ягон чизе часпонда ба сараш. Так. Мӯйсаша мегӯ, чизира мондаги. Тоба, тоба, не, мӯи хичаям хеле. Ова. Аа. Ҳар худом ка борони боридеста, ки Бахтиёр мара фиреб кард, ки борон намеборад. Биравам, тар шавам. Ту бо ҳам тануки пӯшидае, ки не. Биёем тез-тез. Гарм шудагеку, гарм нест, ай та кофта дорам.